Салом дӯстони азиз, иншоалло ки хубен. Ҳама каса хуш омаден ба канали мо. Навори имрӯзаро тамошо кунед. Умед дорам ки дар шумо маъқул мешавад. Ҳамаи шумо дар раҳмати Аллоҳ барои дастгириҳотон, барои суханои хубтон, раҳмат ки маро тамошо мекунед ва беҳтарин суханҳоро менависонед. Ҳамаи шуморо ман дӯст медорам, подписчикои меҳрубонам. ҷада боша наворам хе ай суратҳои Турсия сар мешавад, наворҳои Турсия ай тамошо кунед. Дӯстони азизи ман ҳамроҳи шавҳарам Турсия рафтагием. Камака ки навор мондагием, у наворҳоешда ки химо ҳастем, ош бисёр ана монда наметонам вора. Ноешда ки уқа наметовем, ҳамвоша мондам. Тамошо кунед азизони дилам. Ина Фархун. Оғоз рафтестем тарафи мечити ҷамликай ном дора, чӣ ном дора? Унаҳа марон ош метова. Марон чӣ ай номаш намедонам. Ина хеле хуба. Мешини роҳат. пешай навора сар кардан мехоҳам ки анами хоҳарма да шумо тавсия битем ки дар компанияи Атомӣ кор мекунам, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунад. духтаро май хоҳарҷона чанд муддатае ки реклама мекунам, командаш беҳтаринай, духтари хоксори, духтари хубай, кора шумода оддӣ када мефаҳмона. Бисёриётон мепурсен ки кор чӣ хелияй духтаро, чӣ хел мекунӣ. Кор бениҳоят осонай. Корейский компанияй дар як сол 2 маротиба харид мекунед тамом, яъне ки дар 6 моҳ як бор дар 2000 рубли русӣ харид мекунед тамом. балотон намесӯза, айзвания намеғалтен духтаро. Шуморо ҳеҷ кам маҷбур намекунад ки ягон чӣ бихарен. Фақат дар 2000 рубли русӣ дар 6 моҳ як маротиба мехарен тамом. азизони дилам, беҳтарин крему маҳсулото дора. Барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои доғи рӯ, барои рехтани мӯи сар, барои одамое ки ҳомиладор нестанд, даже барои ҳамаи дору дора духтаро. аввалаш худовандай, баъдан дорувои шифофармои Атомӣ. духтарои хушрӯи ма, ай бекор штанда бидроен қатъи анами хоҳари беҳтарини ма кор кунен ва маблағ ба даст биёрен. шумо просто так дар хона бишинен, ҳеҷ кас шумо да сум наметанем, телефонбозӣ мекунен. шумо 1 соат 2 соат тактона дар ҳамаи ширкатҳо сарф кунен ба ҳамаи телефон, ба телефон дар баробари кори хонатона кардан. 1 соат 2 соат ба телефон кор мекунен, дар як моҳ 80-100 ҳазори урусӣ ойлик мегирен духтаро. И ягон ҷои дурӯғиш нестай. агар ки фанду фребу дурӯғ боша, и духтаро ҳар рӯз реклама намехаранд, дар 2000, 5000, 10000 дар реклама намехаранд духтаро. сари ҳеҷ кас задагӣ нестай ки просто так реклама бихаранд. бароям қадар фурсата аз даст натен. касе ки то ҳол регистратсия шидагӣ нестай, рақамҳои болои экранда бинависонед. хоҳараки беҳтарини ма шуморо регистратсия мекунад, тарзи корро мефаҳмона. агар кор кардан нахоҳед духтаро, ягон чиз заказ карданӣ бошен, заказ кунед. марҳамат, шумода ба ҳамаи ҷора роӣ мекунад. дар кадом давлати бошен шумода роӣ мекунад. иншоалло раҳмон ки шифо меёбем. не ки ман боварӣ дорам кор дар шумо маъқул мешавад ва медроен кор мекунед. касе ки канали ман мерава салом расонем, беҳад хурсанд мешавам азизони дилам. ина духтаро диден чӣ хел ойликҳои калон мегирад. пас ҳолиам дер шидагӣ нестай. шуморам биен кор кунен, анами хел ойликҳои хушрӯ бигирен ва орзуҳои дилтона амалӣ кунен азизони дилам.
کجا این؟ پارفوم؟ کجا ده؟ ترکیه ده. خسکی خورم سلطان اینا نایساندگی دیدی؟ پارفوم نه خسکی خورم سلطان کسیمی اینجاش صوفیا خشروب داینه کیامو مسجد سلطان احمد شاهدم خشروب ده духтарои хушрӯи ма, ин навор пеш дар чизи ма дар канали ма буд. Подписчикои ма дидагиян. Вайра партофтам ки подписчикои нав бубинанд. Духтаро мо қад шавҳарам 3 бор Турсия рафтагием. 2 бораш дамгирӣ рафтагием. 1 бори дигаш амиха як кор қати рафтагием. Духтаро 2 бор я ҳафтаӣ истодагием. Я бори дигар хеле 3 рӯз истодагӣ омадагием. Неки ёсам инҷоно қатимон бурдагӣ нестем. Шуморам тамошо кунен. Шуморам қад шавҳаротон бирен ҷои беҳтаринае тамошо мекунен. Ба хитона як чӣ мегирен ва хеле бо бигем гизалагиётон мебурояд. Духтаро кадомед ки имконият дорен ҳатман ҳамроҳи шавҳаротон бирен. Ба идов ки бирам иншолло ки духтарчама қатим мебарам. Бода ният ҳаст, рафтанӣ ҳастем, неки ба наздикӣ не. Ана мехай дӯстони азизи ман, намора тамошо кунен ва дастгириҳотона фаромӯш накунен. Касе канали маъқулае ҳатман подписатсия куна, лайкҳои худша бумона, фикрҳои хуби худша бинависона. Касе канали маъқул несте, тамошо накунен ва гапҳои гандатона худтон дамонен. Азизони дилам, ман ҳамаи шуморо бозам дӯст медорам. Шумо беҳтаринен. Ҷа навора ба охир мерасонам. Худо нигаҳбон то видеоҳои оянда.